Наврӯз ҳамчун қадимтарин ҷашни аҷдодии мост, ки садсолаҳо ва асрҳои аср ин иди ниёгонро бо шукӯҳ ва нусрату ҷалоли хоса тамоми мардуми Тоҷикистон ҷашн мегиранд. Соли 2010 аз ҷониби маҷмӯаи 64-уми Анҷумани кулли Созмони Милали Муттаҳид 21 март бо ибтикори бевоситаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон рӯзи байналмилалии Наврӯз эълон карда шуд. Дар ин рӯзи фараҳ варзишгоҳи марказии ноҳияи Рашт қабои идона ба бар дошт. Наврӯз, ки кӯҳантарин иди мардуми форзу тоҷик мебошад, имрӯз ҳам дилҳои миллионҳо нафар ҳамватанони мо шоду масруру пур аз фараҳу нишод буданд ва бо рӯҳи тоза ва бо иродаи матин паҳлавонон ҳам андари майдон мешуданд ва мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳияи Рашт ҳам дар ибтидо ба собиқадорон инъому тӯҳфа ва мукофотҳои идонаи Наврӯзи байналмилалиро тақдим карданд, ки дар ин минтақаи зебои кишвар албатта устодони соҳибтаҷриба, мӯйсафедоне ки майдондорӣ мекарданду маҳорату матонати худро солҳои тӯлонӣ манзури мухлисон мекарданд, аз ҷониби соҳибкорони инфиродӣ албатта қадрдонӣ карда шуданд. Ин ҳам анъанаи ниёгони мо ҳаст ва арҷ гузоштан ба муқаддасот ва маҳз ҳам эҳёи анъанаҳои миллӣ ва боз ҳам рушди варзишҳои суннатӣ имрӯз ҳам мароми худи намояндагони кумитаҳои марбут ба соҳа мебошад ва маҳз дар ин замина ҳам таъсиси фестивал ва ҳамчунин боз ҷараён гирифтани ин мусобиқот дар Наврӯзи бошукӯҳи байналмилалӣ ифодаи он аст, ки албатта мо ҳамеша таваҷҷӯҳ ба рушди варзишҳои миллӣ мекунем. Мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳияи Рашт, соҳибкорони инфиродӣ ба 23 нафар устодони варзида, собиқадорони соҳа дар оғози тантанаи гӯштини миллии гӯштингирӣ тӯҳфаҳои хотиравӣ тақдим карданд ва баъди ин рақобати паҳлавонони наврас оғоз гардид. Воқеан ҳам мо мушоҳида мекунем, ки аз ноҳияи Тоҷикобод дар марҳилаи аввал паҳлавонони наврас андари майдон шуданд. 24 нафар боз ҳам наврасони синашон то 14 сола аз ноҳияи Рашт аз чор ҷамоати деҳоти ин ноҳия ба майдон баромаданд ва шукӯҳу нусрати гӯштини миллиро воқеан ҳам хуб нишон дода тавонистанд. Наврӯз иди эҳёи табиат аст ва ҳамчун ҷашни соли нав истиқбол гирифта мешавад ва Наврӯз дар баробари боз ҳам ҳамон анъанаҳои суннатии мо боз чорабиниҳои зиёди варзишӣ ҳам дар тантанаи Наврӯзи оламафрӯз баргузор мегарданд, ки ин ҳам боз ҳам як арҷгузорӣ ва боз ҳам ба варзишҳои миллӣ ва эҳёи варзишҳои бостонии хеш таваҷҷӯҳ кардани боз насли имрӯзу фардои кишварро собит месозад. Ҷашни қадима албатта бо доир гардидани ин чорабинии варзишӣ боз ҳам як шукӯҳи дигар дошт. Дар марҳилаи аввал мо мебинем, ки Бахтиёр бо камарбанди кабуд ва ҳамчунин Абдурашид бо камарбанди сафед, ҳарду ҳам аз ноҳияи Раштанд, рақобатро дар зӯрозмоии даври аввал хеле ҳам ҷолиб ва пуршиддат пушти сар карданд. Дар ин мубориза албатта боз ҳам чеҳраҳои асил ба майдон хоҳанд омад ва тибқи анъана дар марҳилаи аввал паҳлавонони умедбахши шаҳру ноҳияҳои кишвар маҳз ҳам аз минтақаи Рашт, аз ноҳияи Тоҷикобод, аз Лахш, аз Сангвор, Нуробод ва ҳамчунин ноҳияи Рашт паҳлавонони наврас ба майдон омаданд ва мукофотҳои аввалини идонаро ин чеҳраҳо Нафарони муваффақ дар даври аввал ба даст оварданд. Ҳоло кӯшиши ин ду варзишгари ноҳияи Рашт он қадар самаровар нест ва тибқи анъана ва оинҳои суннатӣ албатта мо бояд ба наврасон ҳам имконият диҳем, ки онҳо боз маҳорати худро манзури бинандагон гардонанд ва бо чунин васила боз ҳам ҳавасманд гарданду дар оянда таваҷҷӯҳ ба омӯзиши гӯштини миллӣ дошта бошанд. Ҳар ду паҳлавони наврас ин ҷо аз ноҳияи Рашт муваффақ нашуданд. Рамазон ин варзишгаре, ки хилъати кабуд дорад, бисёр ҳам ҷасур буд, бисёр ҳам ҳаракати ҷолиби худро дар нерӯсанҷии даври аввал хуб нишон дод ва Рамазон дар даври аввал дастболо шуд. Баъди ин мо ҳам дубора таваҷҷӯҳ мекунем, ки усули сари китфро Рамазон бисёр ҳам дар сатҳи касбӣ истифода кард ва ба дарёфти зинаи аввал шарафёб гардид. Бобоҷон ва Саъдӣ ҳоло дар майдонанд. Саъдӣ ноҳияи Тоҷикобод, ин варзишгаре, ки боз ҳам қоматаш андаке баландтар аст. Бобоҷон аз ноҳияи Рашт аст. Албатта паҳлӯ дар гӯштини миллӣ ин ҷо ғалаба нест. Агар чун мусобиқоти садҳаш ҷумҳуриявию боз ҳам ба таври расмӣ агар ҷараён гирад аз рӯи ойномаи гӯштини миллӣ, албатта ин ҳам паҳлӯ аст, ки варзишгар ғалаба ба даст оварда метавонад. Аммо дар тантанаи Наврӯзи ноҳияи Рашт оини аҷдодии мо рӯи кор оварда шуд ва танҳо ҳамон анъанаҳои суннатӣ ба тахтапушт афтонидани варзишгар дар майдон, он гаҳ ғалаба ба инобат гирифта мешавад. Бисёр ҳам ҷолиб буд. Саъдӣ як партофташ сари вақтӣ буд. Бале, намояндаи ноҳияи Тоҷикобод Саъдӣ дар ин дидор Бобоҷон варзишгари ноҳияи Раштро шикаст дод ва боз ҳам ба даври баъдӣ роҳхат гирифт. Бо ҳамин тартиб, ки бисёр ҳам усули сари китфро хуб истифода кард ва ҷолибтарин лаҳзаро мо манзури шумо кардем. Албатта мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳияи Рашт, соҳибкорони инфиродӣ барои нафарони ғолиби марҳилаи ниҳоӣ се шо ҷоиза таъсис доданд ва ҳамчунин мукофотҳои оливу шоён ҳам албатта нафарони муваффақро дар пеш аст. Таваҷҷӯҳ мекунем ба Рамазон дубора, ки ба майдон меояд. Насим ҳарифи ӯ ин варзишгар ҳам аз ноҳияи Рашт аст ва ёдовар мешавем, ки Рамазон ин бори дуюм аст, ки ба майдон меояд. Бисёр ҳам ҷасур аст, чобук аст, бисёр ҳаракатҳои хуб ҳам дорад. Бибинед сари остини ҳарифро чӣ гуна медорад. Ҳаракат хеле ҳам ҷолиб. Ҳарифро дар як дақиқа хеле ҳам бо усули ҷолиби сари китф шикаст дод ва ба даври сеюм баромад. Рамазон ин варзишгари навраси ноҳияи Рашт воқеан ҳам ҳунарашро хуб нишон дод. Акнун мо аз мактаби варзишӣ боз чеҳраҳои дигарро ба шумо манзур мекунем. Аввалин кӯшише, ки дар ин ҷо Бахтиёри Исмоилзода, варзишгари ноҳияи Рашт, ки камарбанди сиёҳ дорад, хуб анҷом дод ва дар даври аввал ин паҳлавон дастболо шуд. Воқеан ҳам шаҳомати гӯштини миллӣ дигар аст. Ҳалол боз ҳам паҳлавонони дигар ин варзишгари ноҳияи Тоҷикобод аст, агар иштибоҳ накунам. Ҳоло як фурсате, ки довар ба ин таваҷҷӯҳ кунад. Бале, партофти паҳлавони ноҳияи Тоҷикобод дар ин ҷараён ҳалол аст. Варзишгари ноҳияи Рашт Баҳриддин ном дошт, хост усулро истифода кунад, аммо худ зери чанголи ҳариф монду шикаст хӯрд. Ба рақобати дигар таваҷҷӯҳ мекунем. Раҳмоналӣ, паҳлавони ноҳияи Рашт, камарбанди сафед дорад. Варзишгарони дигар минтақа инҷо ҳам аз Тоҷикобод, аз Лахш, Сангвор, Нуробод ва аз ноҳияи Файзобод ҳам хеле зиёд буданд. Ҳаракат албатта барои идомаи амалҳои ҷолиби ин паҳлавони мизбон он қадар созгор нест. Бояд ки инро ҳам худ паҳлавонон риоя кунанд дар идомаи мубориза ва ба таври шаффоф воқеан ҳам ин сабқатҳо сурат гирифтанд. Гуфтем, ки ду нав, ду шакли баргузории мусобиқаи гӯштини миллӣ мавҷуд аст. Албатта, ба вақт, ба ҳамон низоми дуруст ва оинномаи гӯштини миллӣ ва ҳамчунин боз ба истифодаи ҳамон оину анъанаҳои суннатии ниёгонамон, ки бидуни маҳдудияти вақт ва вазну боз ҳам дигар омил ин мусобиқот, чунин рақобатҳо, чунин сабқатҳои инфиродии паҳлавонон бештар дар тантанаҳои ҷашнҳои милливу давлатӣ амалӣ мегарданд. Дар ноҳияи Рашт ҳам ин тадбир сари вақтӣ буд. Дастпарвари мактаби варзишии ноҳияи Рашт дар даври аввал ҳам ғалаба ба даст овард. Баъди оне ки Рамазон боз Насимро шикаст дод, бори сеюм аст, ки Рамазон ба майдон меояд. Воқеан ҳам бисёр чобук аст. Рамазон хеле ҳам ҷолиб, хеле ҳам олӣ. Воқеан бибинед, ки чӣ гуна ин чеҳра, чӣ гуна амалҳои ҷолиб, ҳамон усули сари китр. Ой-ой-ой-ой, хеле ҳам ҷолиб. Ғалабаи сеюмро ҳам паҳлавони навраси ноҳияи Рашт ба даст овард. Мо таваҷҷӯҳ мекунем акнун боз ҳам ба ҳунари варзишгарони дигар. Паҳлӯ аст. Агар ҳалол ҳам мегуфт довар, ман фикр мекунам, иштибоҳ набуд, чунки бисёр ҳам партофт аз ҳолати рост будан ба тахта пушт буд, ки довар мутаассифона ин ҳолатро андаке нодида гирифт. Инҳо паҳлавонони ноҳияи Рашт ва Тоҷикободанд ва гуфтем, ки расми баргузорӣ ва ҳам ҷараёни баргузории гӯштини миллии гӯштингирӣ ба таври ҳамон анъанаи бобоӣ барои мо ҳам андаке танқисӣ пеш меорад, чунки на дар сурат маҷлис ва на дар боз ҳам сабти боз ҳам варақаҳои махсус ин чеҳраҳо ном нависанд. Аз ин нуқтаи назар, ки боз ҳам дар ин майдон се ҷуфт нерӯ месанҷанд ва мо лаҳзаҳои ҷолибро ба шумо манзур мекунем. Ин анъанаи суннатии мост, ҳамин тавр ҳам албатта бояд бошад ва маҳз дар ҷашни Наврӯзи байналмилалӣ мардум ҳам бисёр орзуманди тамошои чунин лаҳзаҳоанд, ки ҳам ба вазну ҳам ба вақт албатта инҷо эътибор надиҳанд ва боз андаке маҳдудиятро аз миён баранд. Рафти сабқат нишон медиҳад, ки паҳлавонони навраси то синни 17-солаи ноҳияи Рашт дар нерӯсанҷиҳои инфиродии давраи аввали ин мусобиқот фаъолтаранд. Инро ҳам хеле ва хеле онҳо исбот карданд дар майдон. Аммо доваре аст, чӣ бошад, ки ин лаҳзаҳоро ҳам боз ба ростӣ сарфи назар мекунад. Воқеан ҳам як низоми дуруст, як тартиби бисёр ҳам ибратбахш, бисёр ҳам кори доварон, чун кумитаи тадорукот боиси аҳсану қадршиносӣ ҳам буд. Ба ростӣ, як низоми дуруст, як майдони хеле бошукӯҳи ноҳияи Рашт қабои идона ба бардошт. Рамазонро мебинем, бародарони. Варзишдӯст, он нафароне, ки бештар ба маҳорати наврасон таваҷҷӯҳ мекунанд, бубинанд, ки ин Рамазон чӣ гуна дар идомаи мубориза маротибаи чаҳорум талош мекунад. Ҳарифи ӯ аз Нуробод аст, Шамсиддин ном дорад. Паҳлавони Нурободӣ, ай, дар ин лаҳзае ки Шамсиддин чӣ гуна Рамазонро шикаст дод. Рамазон андаке қоматаш пасттар аст, Шамсиддин ҳам қомати баланд ва ҳам вазнаш ҳам гаронтар аст. Аммо дар гӯштини миллии мо гӯштингирӣ гуфтем, ки инҷо ба ҳамон анъанаҳои суннатии ниёгон таваҷҷӯҳ кардан, инҳо ба инобат гирифта намешаванд. Аз ҳамин нуқта боз ҳам Рамазон ба нокомӣ дучор шуд. Паҳлавонони дигар, албатта, бо чун ба наврасон таваҷҷӯҳ кардем, имконияташон додем ва боз ҳам инҷо аз сулолаи Лоиқзодаҳо 5 нафар паҳлавонони наврас кори волидайни худро идома медиҳанд. Албатта, дар идомаи мубориза мо инро ҳам албатта дидем, ки таваҷҷӯҳ мекунем ҳоло. Раббонӣ паҳлавони камарбанди сафед дошта аз ноҳияи Рашт аст. Даврон, ин паҳлавони меҳмон, камарбанди кабуд дорад, аз шаҳри Душанбе мебошад. Марҳилаи аввалро мо манзури шумо карда истодаем, бинандагони азиз. Воқеан ҳам имрӯз мо ифтихору сарфарозем, ки анъанаҳои миллии мо, гӯштини суннатӣ, албатта, рӯ ба рушд мениҳад. Дар оинома низоми дуруст инҷо ҳам баъди амри довар буд, ки Даврон бояд инро ҳам эътибор диҳад. Раббонӣ паҳлавони ноҳияи Рашт, ин варзишгаре, ки камарбанди сафед дорад, ёдовар мешавем. Имконият барои паҳлавонони навраси минтақаи Рашт дар марҳилаи аввал беҳтар буд, чунки ин чеҳраҳо бояд ки худ маҳораташонро ҳам сайқал диҳанд, боз ҳавасмандиашон дар омӯзиши боз ҳам бештару беҳтари тамринҳои мураббиён боз ҳам афзун гардад. Воситаи асосист, албатта, доир гардидани давраи аввали мусобиқот миёни наврасон ҷиҳати такмили ҳунарашон ва боз ҳам дар оянда ана ҳамин чеҳраҳо ҷойгузини боз ҳам чеҳраҳои саршинос хоҳад шуд. Ин тарзи истифодаи усул бидуни гуфтугӯ ҳалол аст. Даврон паҳлавони Душанбе шаҳр дар даври аввал Раббониро дучори шикаст кард. Мо метавонем, ки дубора ба ин самт таваҷҷӯҳ кунем. Мо метавонем, ки дубора бубинем, ки ҳаллуки дохиларо чӣ гуна, ана ҳамон ҳаллуки Искандариро чӣ гуна Даврон паҳлавони шаҳри Душанбе истифода кард. Баҳрулло аз ноҳияи Рашт ва паҳлавони ноҳияи Кушониён, чун мушоҳида кардем, ки бо камарбанди сиёҳ ба майдон омадааст. Аввалин меҳмоне, ки дар вазни то 60 кило ба майдон даъват гардид, паҳлавони ноҳияи Кушониён аз вилояти Хатлон аст. Баҳрулло хилъати кабуд дорад. Ин чеҳрае, ки мо мебинем, дар идомаи муборизаҳои қаблӣ ҳам на дар ноҳияи Рашт, балки дар тантанаи Наврӯзи ноҳияи Нурободу Тоҷикобод ҳам бо ҳарифони худ дастболо шуда буд. Ҳоло таваҷҷӯҳ мекунем боз ҳам ба ҳаракати Баҳрулло, аммо боз ҳам паҳлавони ноҳияи Кушониён инҷо андаки дасти чапро ҳам хуб надошт. Таваҷҷӯҳаш барои наздик омадан аз боло доштан камарбанди ҳариф хеле хуб аст. Баҳруллоро ин маротиба хеле ҳам фишор овард паҳлавони меҳмон аз ноҳияи Кушониён. Воқеан як фазои идона буд. Ба ростӣ бибинед, ки мардум чӣ гуна фароғат доранд дар ин рӯзҳои таҷлили ҷашни Наврӯзи байналмилалӣ, ки имрӯз ҳам як мо шукр аз фазои ободу озод ва суботи комили кишвар мекунем, ки маҳз бо ибтикори сарвари муаззами миллат Наврӯзи мо ҷаҳонӣ шуд ва имрӯз ҳам мо дар фазои сулҳу суботи комил ин ҷашни аҷдодӣ ва ниёгонамонро бо шаҳомати бузург, бо доир кардани чунин чорабиниҳои садҳаш бо шукӯҳи варзишӣ истиқбол мегирем. Воқеан ҳам паҳлавони ноҳияи Кушониён аз имконияти хуби ба амал омада истифода накард. Баҳроло бошад, ин ҳолат андаке боз ҳам ҳалуки дохила, ҳаракате ки дасти ростро ҳам дасти чапи паҳлавони Кушониёнро ҳам кӯтоҳ дошт, аммо муваффақ нашуд. Дубора ҳам Баҳроло мубориза мебарад, боз ба ҳамон тартиби пешинае, ки мо шоҳид будем. Иди гӯштини миллӣ хеле ҳам дар ноҳияи Рашт тантана кард. Баҳроло боз ҳам ҳалуки дохила, мо дар ин радиф бояд ки истодагарӣ накунад ва боз ҳамон ҷуръатро то ба охир нишон диҳад. Варзишгари ноҳияи Кушониён, ки албатта мо барои маърифиаш андаки чун худдорӣ кардем, матлаб аз ин лаҳзаҳо он буд, ки чун ба суратмаҷлис ҳам таваҷҷӯҳ кунем, ин ҳам барои мо дастрас нест ва дар се гилем, ки се ҷуфт нерӯ месанҷанд, албатта андаке дар ҳамон оини анъанаҳои суннатии мо боз ҳам дар маърифӣ мушкилиро ба вуҷуд меорад. Фикр мекунам, боке нест, муҳим он аст, ки мо ин лаҳзаҳои ҷолибу ғароиб ва иди мутантани гӯштини миллиро дар ноҳияи Рашт бо ҳам бубинем. Ҳоло марҳилаи аввал аст. Боз ҳам Баҳрулло, ин паҳлавони Рашт, ҳарифро ҳам бисёр як партофти саривақтӣ кард, ки имтиёзи шоён, яъне ҳалол аст. Дар гӯштини ноҳияи Рашт баъдан паҳлӯ албатта ба инобат гирифта намешавад, ҳамон тибқи анъанаҳои суннатӣ ва оини аҷдодӣ, яъне бидуни маҳдудияти вақт ва вазн ин мусобиқот роҳандозӣ шуд. Таваҷҷӯҳ мекунем албатта ба муаррифии паҳлавонони дигар. Давлат, ноҳияи Рашт, ва паҳлавони Кӯлоб шаҳр камарбанди сафед дорад. Ба дақиқаи аввали муборизаи паҳлавонон албатта таваҷҷӯҳ хоҳем кард. Ҷавонони раштонзамин дар ин мубориза хеле хуб талош карданд ва Давлат ҳам бисёр ба осонӣ ҳарифро дучори шикаст кард. Бисёр ҳам қомати баланд, як чеҳраи хеле нуронӣ. Давлат боз ҳам дубора дар майдон нишон дод, ки ҳунараш тасодуфӣ нест. Таваҷҷӯҳ мекунем акнун ба қуввозмоии дигар, чун гуфтем, ки Саидшоҳ Лоиқов, ин паҳлавони умедбахш, хеле хуб ҳунарнамоӣ кард. Муҳаммад Раҷаб аз ноҳияи Рашт ва Шамсиддин аз шаҳри Душанбе. Шамсиддин камарбанди сиёҳ дорад. Дӯстони азиз, қисмати аввали нерӯсанҷии ҳарду паҳлавон дар майдони ноҳияи Рашт аст. Бисёр ҳам як ҳаракати хуби Муҳаммад Раҷаби Раштиро дар ин ҷо мушоҳида кардем, аммо ин ҳалол нест. Довари дараҷаи ҷумҳуриявӣ Раҳмоналӣ Шарипов ҳакамӣ доранд. Рақобат ҳам боз дар ҳолати рост будан хеле ҷолиб аст. Аз ду гиребон гирифтану ҳаракат кардан ба нафъи кори Муҳаммад Раҷаб нахоҳад буд. Беҳтараш, ки дастро дорад. Мубориза бояд дар маркази майдон сурат гирад. Ин чеҳраҳоро мо чун мушоҳида мекунем, ки дар марҳилаи аввал андаке фориғболӣ мекунанд, бисёр ҳам акнун гуфтем, ки инҷо бидуни доштани сари остини ҳариф ғалаба ва муваффақият, партофти мақсаднок албатта ғайриимкон аст. Инро ҳам бояд худи Муҳаммад Раҷаб бояд хуб донад. Шамсиддин аз ин варта, аз ин ҳолат андаке боз ҳам худро раҳо карда тавонист. Ҳаракати паҳлавонон он қадар мақбули мухлисон нест, ки писанд омаданаш ин ҳам бештар вақте ки ба монанди худи Рамазон партофтҳои ҷолиб анҷом медиҳанд. Боз ҳам ба монанди Саидшо Лоиқов, ки дар ин ҷо хуб ҳунарнамоӣ кард, Даврон аз шаҳри Душанбе, Баҳрулло аз ноҳияи Рашт ва боз ҳам ин Кароматлло аз ноҳияи Нуробод, ки мо ин чеҳраҳоро дар марҳилаи аввали мусобиқаи анъанавии гӯштини миллии ноҳияи Рашт хуб дидем. Хеле олӣ, ҳалол аст. Паҳлавони шаҳри Душанбе Шамсиддин, ки камарбанди сиёҳ дошт, партофташ инҷо ҳам хуб арзёбӣ шуд. Ин лаҳзае ки хеле ҳам пушти по ҳаракате ки хеле хуб буд ва ин ҳам ба ҳамон ғалабаи соф хотима бахшид ва Шамсиддинро маҳз ана ҳамон амали охираш ба даври дуюм бурд. Оҳиста оҳиста варзишгарони дигар, чеҳраҳои андаке маъруфтар ба майдон меоянд. Боз ҳам чун таваҷҷӯҳ мекунем ба муаррифии албатта паҳлавонони дигар, ки инҷо ҳоло айни муддаост дар гилеми дуюм, албатта ин чеҳраҳо, ки яке аз ноҳияи Рашт, инҷо ҳам дар бораи Муҳаммад ҳунарашро мо қаблан ҳам дар мусобиқоти дигар дида будем. Варзишгаре ки бо камарбанди сафед ҳунарнамоӣ мекунад. Боз ҳам паҳлавони тоҷикободи инҷо ақибнишинӣ мекунад. Варзишгари ноҳияи Рашт, ки камарбанди сафед дорад, дар идомаи нерӯсанҷӣ қаблан ҳам албатта як ҳунари беҳтар ҳам дошт, соли сипарӣ гардида. Аммо имсол ин аввалин муборизаи паҳлавони ноҳияи Рашт дар сабқати марҳилаи аввали мусобиқоти бонуфуз аст. Акнун боз ҳам намояндаи ноҳияи Рашт, чун гуфтем, ки Муҳаммад имрӯз ҳам бисёр ба ҳамон қомати рост будан, ҳаракати хеле мақсаднокаш дар амалӣ кардани ҳамон усули ҳаллуки беруна хеле хуб ба назар мерасад, аммо камарбандро бояд ки қавӣ дорад. Ҳамин тавр ҳам шуд. Паҳлавони раштӣ ҳаллуки дохиларо хуб хубу ба маврид истифода кард ва воқеан ҳалолаш буд. Бисёр ҳам як партофти ҷолиб анҷом дод варзишгари мизбон ва ғалаба ба даст овард. Барои муаррифиаш албатта дигар ҳоҷат нест. Воқеан ҳам як партофт, як ҳаракати хеле ҷолиби паҳлавони раштиро мо бо ҳам дидем, ки ин ҳолатро боз ҳам коргардон Фирӯз Бахтибеков такрор манзури мо мегардонад. Ана ҳамин ба карнони чап ишора кард, ба самти рост ҳаво дод, фиреб дод ҳарифро ва пирӯз ҳам шуд. Барои муаррифии нафарони дигар ҳоло имкон дорем, ки таваҷҷӯҳ мекунем, бале, албатта ба чеҳраҳое, ки имрӯз акнун дар марҳилаи аввал ғолибанд. Биёед боз мо ба муаррифии дигар мегузарем, ба муаррифии Темурзода, паҳлавони шаҳри Турсунзода, ки хилъати сафед дорад ва воқеан ҳам имрӯз Агар мо таваҷҷӯҳ кунем ба маҳорати Темур Акрамов, яке аз чеҳраҳои саршиноси гӯштини миллӣ дар солҳои Иттиҳоди Ҷамоҳири Шӯравӣ, бародарон ҳам Темур ва ҳам Собир ва ҳам Қурбоналӣ Акрамовҳо, ки аслан худзодаи ноҳияи Раштанд, аммо баъдан дар шаҳри Турсунзода сукунат доштанд ва ин анъанаро дар ин минтақаи зебои кишвар ҳам идома доданд. Темурзода камарбанди либоси варзишии сафед дорад, паҳлавони ноҳияи Тоҷикобод, албатта ки номаш ин чеҳраро ки Носир, албатта насабаш барои мо маълум нест, чунки дар анъанаҳои суннатии муаррифии паҳлавонони ин майдон ин он қадар мадди назар нест. Таваҷҷӯҳ мекунем. Темурзода ин паҳлавоне ки бисёр қомати рост ва боз ҳам ҳаракатҳои ҷолибаш нисбат ба ҳарифаш фарқкунанда аст. Темур ва Собир Акрамовҳо бисёр тез гӯштин мегирифтанд, бисёр ҳам ҳаракатҳои ҷолибу босуръат дошта. Ай-ай-ай-ай-ай, хеле ҳам ҷолиб. Темурзода дар даври аввал ғалабаро ба осонӣ ба даст овард. Темурзода Азиз, ин паҳлавони шаҳри Турсунзода, гуфтем ки бисёр ҳам аз дақиқаи аввал бо қомати рост ва дилпурона мубориза мебурд ва ҳамин тавр ҳам шуд. Бетаваҷҷӯҳ мекунем ба муборизаи дигар. Варзишгаре ки хилъати сафед дорад, Ориф Додов аз ноҳияи Сангвор мебошад, устоди варзиши дараҷаи байналмилалӣ ва паҳлавони вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон, пероҳани хилъати кабуд, камарбанди кабуд дорад. Ориф Додов ин чеҳраи саршинос дар гӯштини миллӣ ва гӯштини самбо, хеле ҳам таҷрибаи ғанӣ дорад. Дар бозиҳои осиёии Ҷакарта соли 2018 бисёр ҳам дар риштаи гӯштини кураш як матонати худро хуб нишон дод. Бисёр ҳам бо 3 нафар ҳарифаш дастболо гардид ва бо ҳамон интизоми ҷараёни мусобиқот, ки андаке якдигарфаҳмии ҳарифаш ба миён омад, сипас ҳаққи ширкат дар марҳилаи баъдиро пайдо кардан натавонист Ориф Додов, вагарна бисёр ҳам имконияти хуби ба даст овардани медалро дошт ба ростӣ. Ва ин чеҳра бисёр ҳам нафари муваффақ дар гӯштини самбо ҳаст, узви мунтахаби самбо ва кураши Ҷумҳурии Тоҷикистон аст. Орифҷон Додов, устоди варзиши дараҷаи байналмилалӣ, таҳти роҳбарии Садриддин Нобидов тамрин мекунад. Паҳлавони вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон, хилъати кабуд дорад, ёдовар мешавем. Аммо аз ҷиҳати касбӣ ва боз ҳам малакаи варзишӣ билкул инҷо ҳунари Ориф Додов бояд фарқкунанда бошад, чунки ин варзишгар соли 7 аст, ки дар ҳайати мунтахаб ба ҳайати мунтахаб шомил аст ва ҳамчунин берун аз Тоҷикистон ҳам мусобиқоти 108 бону шукуфузро пушти сар кардааст ва таҷрибаи худро бад ин васила боз ҳам сайқал додааст. Як партофти ҷориби Орифҷон Додовро аз чӣ буд, ки довар инҷо андаке сарфи назар кард, ё баъди амри довар буд, ки паҳлавони бадахшониро ҳаво дод, ба тахтапушт буд. Ва воқеан ҳамон паҳлавони мардумӣ имрӯз ҳамон намояндаи вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон аст, ки бисёр ҳам бо ҳаракатҳо, боз ҳам боло кардани ҳамон шорти худ ин фурсатҳоро қаблан ин солҳои 60-ум, 70-ум, 80-уми қарни гузашта чунин амалҳо аз ҷониби паҳлавонон ба назар гирифта мешуд, бисёр ҳам амалӣ мешуд ё манзур мешуд. Ин паҳлавони бадахшонӣ ҳоло шикаст хӯрд. Орифҷон Додов ҳарифро ба тахта пушт афтонид. Орифҷон Додов, паҳлавони шӯҳратёри Самбор. Ҳалол, ташаккур. Ин ҳолатро биёед бори дигар бубинем, чӣ гуна ҳалуки дохиларо ва баъд як кашише боз бо пои росташ, пои ҳамон лаҳзае ки хост ҳалуки дохиларо кунад, дар як вақт ҳам ба даст фишор дод, ҳам бо пой як тартиби дурусти гӯштингирии худро боз ҳам манзур кард. Ҳоппа, хеле олӣ! Сайфулло, ин паҳлавони хилати сафед дошта, дар дақиқаҳои аввал ба осонӣ ғалаба ба даст овард. Бубинед, чӣ гуна теъдоди мухлисон, ҳаводорони гӯштини миллии гӯштингирӣ дар ноҳияи Рашт зиёд буд ва Сайфулло ҳам бо як усули хеле ҷолиби худ пирӯз шуд. Наҷибулло бо хилати кабуд, паҳлавони мизбон аз Рашт. Наҷибулло аз ноҳияи Рашт хилати кабуд дорад. Ҷомии Ҳасан, устоди варзиши дараҷаи байналмилалӣ, барандаи медали биринҷии мусобиқоти қаҳрамонии ҷаҳон дар риштаи самбо. Ин варзишгар ҳам таҳти роҳбарии Садриддин Обидов тамрин мекунад. Ҳарду аз майдон берун шуданд ва гуфтем, ки дар гӯштини миллии гӯштингирӣ ва маҳз дар тантанаи Наврӯзи ноҳияи Рашт ҳам вақт, ҳам вазн ба инобат гирифта намешуд. Яъне ин аз он далолат мекунад, ки ҷараёни нерӯсанҷии варзишгарон бо ҳамон услуби бобоӣ ва гӯштини суннатӣ роҳандозӣ шуд. Мубориза ҳамоно идома меёбад. Ҷомии Ҳасан ҳунараш андаке фарқкунанда ҳаст, аммо ҳарифаш аз ҷиҳати вазн, қомат боз ҳам тафовут дорад нисбат ба Ҷомии Ҳасан ва аз ҳисоби таҷрибаи ғанияш ҷомӣ бояд дар чунин муборизаҳо ба осонӣ ғалаба ба даст оварад. Албатта, инҷо агар вазнаш ҳам боз мувофиқат кунад бо вазни Ҷомии Ҳасан, вазни ҳарифаш албатта. Аммо инҷо мебинем, ки Наҷибулло аз ин рӯҳафтода нест, ғайрати худро ҳам дучанд мекунад, муборизаро боз бо ин ҷоизадори чемпионати ҷаҳон пуршиддаттар мегардонад. Таваҷҷӯҳ мекунем, дар самти интихоби беҳтаринҳо барои боз ҳам пайдо кардани ҷуфт, яъне тавсия додани нафароне, ки ба майдон меоянд, инҷо ҳам боз чаҳор мутахассис, мутасаддии ҳамин соҳа вобаста буданд ва боз ҳам дар радифи ин ҳам амалҳо ҳам сардовар, ҳам саркотиб ва боз ҳам кулли доварони собиқадор ҳам ба ҷараён, ба низоми кори доварон ва майдони имрӯза эътибори хоса зоҳир мекарданд, ки ин як тартибу низоми дурусти майдонро мо то ба охир албатта шоҳид будем. Ҷомии Ҳасан таваҷҷӯҳ мекунад боз ҳам ба як ҳаракати сари китф. Ба ин нигоҳ накарда, Ҷомии Ҳасан бисёр ҳам талош мекунад, ки ҳамон сари остини ҳарифро, ҳар ду остини ҳарифро хуб дорад ва баъдан ҳам як таваҷҷӯҳ барои истифодаи усули сари китф дошта бошад, аммо муваффақ намегардад. Вақт сипарӣ мешавад, тантана боз ҳам ҷолибтар мегардад ва иди бонуфузи гӯштини миллии гӯштингирӣ дар тантанаи Наврӯзи байналмилалии ноҳияи Рашт воқеан иди ҳақиқии паҳлавонӣ буд. Бисёр як садои карнаю сурна, иди мутантан, як фурсатҳои ҷолибу созгор боз ҳам барои Ҷомии Ҳасан, ки ин лаҳзаҳо дучанд меҳнат кунад ва дар марҳилаи аввали нерӯсанҷии инфиродии худ ғалаба ба даст оварад. Натавонист. Ин партофт ҳам он қадар табъи дил нест. Танҳо ва танҳо ба тахтапӯш бояд ҳариф афтад, он гаҳ ғалабаи соф аст. Инҷо бадан, паҳлӯ албатта ба инобат гирифта намешавад, чун дар ибтидо ҳам гуфтем, ки бо ҳамон расму оини суннатӣ ё аҷдодӣ ин тантанаи Наврӯзи паҳлавонӣ дар ноҳияи Рашт доир гардид. Наҷибулло ҳарчанд кӯшиш дорад, аммо комёб нест. Наҷибулло аз ҳаракатҳои Ҷомии Ҳасан пай бурд, ки ин паҳлавон фақат ҳамон аз ҳарду осин доштанро авлотар медонад ва гоҳ-гоҳ ҳам лаҳзаҳои муносиб агар барояш пайдо гарданд, боз дар ин ҷараён боз ҳам як ҳаллуки пешпоро ҳам ҳангоми пайдо шудани имконият истифода мекунад. Бубинед, нисбат ба ҳариф хеле хурд аст. Наҷибулло дар муборизаи муқобили Ҷомӣ комёб ҳам нашуд, Ҷомӣ низ ҳамчунин. Ҳарду паҳлавон рақобатро мусовӣ анҷом доданд. Биед, акнун, дӯстони азиз, таваҷҷӯҳ мекунем. Абдулло ва Муҳаммадшариф, ду паҳлавони умедбахши мамлакат, ҳоло дар гилеми якум рақобатро оғоз карданд. Аз тарафи рост аст Абдулло, акнун ҷояшро иваз кард. Муҳаммадшариф таҳти роҳбарии Рауф Ҳукуматов тамрин мекунад, устоди варзиши дараҷаи байналмилалӣ. Ин унвонро ҳам дар овони ҷавонияш ба даст овард, навакак дар охири соли 2019, вақте ки унвони қаҳрамони ҷаҳонро миёни ҷавонон дар шаҳри Тошканди Ҷумҳурии Ӯзбекистон ба даст овард. Абдулло бошад, паҳлавони мардумӣ аст, дар чемпионати мамлакат ҳам чандин маротиба ҷоизадор шуд. Миёни ҳамсолон ва ҳамтоёни худ дар минтақаи Рашт ягона ҳаст ба ростӣ. Аммо дар муқовимати Маҳаммадшариф бидуни гуфтугӯ мушкилӣ зиёд барояш эҷод мегардад. Таваҷҷӯҳ мекунем акнун боз ҳам ба оғози нерӯсанҷӣ. Ҳарду ҳам дар ин маврид боз ҳам аз камарбанди якдигар хуб мегиранд, аммо Муҳаммадшариф аз ҷиҳати омодагӣ, ҳамаҷонибаи ҷисмонӣ, фикр мекунам, авлотар аст. Инро ҳам бинандаи закӣ хуб эҳсос мекунад. Аммо Абдулло ҷуръат кард, аз ин наҳаросид, аз паҳлавони саршинос, чемпиони ҷаҳон, ва чун дастур шуд, ин паҳлавон ҳам ба майдон баромад бо ҳамон тартиби анъанаҳои суннатӣ, чун дар ин маврид аллакай боз ҳам ёдовар мешавем. Муҳаммадшарифу Абдулло муборизаро идома медиҳанд. Довари болои гилем маҷбур аст, ки боз ҳардуро ҳам ба маркази майдон даъват созад. Бисёр як фазои ҷолиб, чун гуфтем, ки имрӯз ҳам иқлими мусоиди ноҳияи Рашт ба баргузории ин тантанаи иди аҷдодӣ ва мусобиқаи гӯштини миллӣ, гӯштингирӣ хеле мусоидат кард. Лаҳзаҳои ҷолибу созгору диданиву хотирмону фурсатҳои хеле идонае, ки як тантанаи бошукӯҳ ва боз ҳам танинандоз буд. Ин лаҳзаҳои хеле фароғат барои кулли тамошобинони гӯштини миллӣ. Воқеан ҳам имрӯз шоистаи ифтихор аст, ки мо аз ин варзишҳои суннатии хеш ифтихор мекунем. Имрӯз ҳам мебинем, ки чеҳраҳои саршинос ҳам бештар ба камол мерасанд. Боз ҳам дар интихоби ҳамон чеҳраҳои асил маҳз ин чорабиниҳо заминаи мусоид фароҳам меоваранд. Ин Муҳаммадшарифе, ки чун муаррифиаш кардем, ҳоло дар муқобили Абдулло пирӯз намегардад ва акнун боз ҳам сару садоҳои бештар буданд, ки дар дақиқаи аввал Муҳаммадшариф ғалаба ба даст меорад, аммо чунин нашуд, чунки Абдулло ҳам аз банду услубҳои гӯштини миллӣ хеле хуб бархурдор аст. Таваҷҷӯҳ, хеле ҳам ҷолиб буд, бисёр ҳам ба матлаб, ба мақсад наздиктар буд ин партофти варзишгари ноҳияи Файзобод Муҳаммадшариф Наҷмиддинов. Ва Абдулло Саидов, ин чеҳрае ки гуфтем, зодаи ноҳияи Рашт аст ва паҳлавоне ки бо Муҳаммадшариф дар чанд майдони гӯштини наврӯзӣ рӯбарӯ шуданд ва муборизаву талош ҳам карданд, аммо баъзе он ғалабаҳо ва комёбиҳое ки бештар мо албатта дида будем, хос ба боз маҳорати Муҳаммадшариф мебошад. Таваҷҷӯҳ мекунем албатта ба вақти боқимондае ки ҳарду дар ихтиёр доранд. Инҷо албатта ҳамон вақте ки боз ҳам дар ба даст овардани комёбиҳо шояд барои яке замина гузорад ва боз ҳам инҷо як оини аҷдодӣ ва суннатии мост дар гӯштини миллии гӯштингирӣ, ки вақте ки вақт тӯл мекашад, инҷо ҳам бо ризогии якдигар паҳлавонон бояд ки нерӯ санҷанд. Агар ҳарду ҳам, бале, ҳарду ҳам инҷо бо ризогии якдигар, бубинед ки бисёр бо самимият дастфишурӣ мекунанд, камоли эҳтиром аст. Натиҷабахш набуд барои ҳарду паҳлавон Муҳаммадшариф Наҷмиддин ва боз ҳам Абдулло Саидов. Ин зӯрозмоӣ бо ҳамин машварати якдигар онҳо бо нафарони дигар ба майдон меоянд. Акнун марҳилаи хеле ҷолибу ҳассосро мебинем. Ҳамроз Раҷабов, паҳлавони ноҳияи Ҷаббор Расулов, дастпарвари мактаби варзишии Ланглиф, камарбанди сурх дорад. Ин чеҳра ҳам барандаи медали биринҷии мусобиқоти қаҳрамонии ҷаҳон дар риштаи самбо ба ҳисоб меравад. Ҳарифи ӯ аз ноҳияи Рашт аст. Дақиқаи аввалро ҳам Ҳамроз Раҷабов хеле бо ҷуръат, хеле бо суръат пушти сар карда истодааст. Камарбанди сурх доштаро мо муаррифӣ кардем, ки узви мунтахаби самбо ва кураши Ҷумҳурии Тоҷикистон аст ва ин чеҳра ҳам дар мусобиқоти қаҳрамонии кураш, қазоқкураш охири соли 2019 бо ҳамроҳии Наврӯз, яке аз паҳлавонони дигар аз шаҳри Душанбе, барандаи медали тилло шуданд. Бисёр ҳам ҳаракати саривақтии Ҳамроз Раҷабов инҷо ҳам хеле табъи дили мухлисон буд ва Ҳамроз Раҷабов дар оғози дақиқаи дуюми ин мубориза дастболо гардид. Бисёр ҳам партофти саривақтӣ буд, ҷолиб. Фаррух, ин паҳлавони шаҳри Душанбе, ки камарбанди сиёҳ дорад, бо Қандил, намояндаи ноҳияи Рашт, қувваозмоӣ хоҳад кард. Қандилро ҳам дар вазни то 68 ва 70 миёни ҷавонон маҳбубияти хоса дорад дар минтақаи Рашт. Дар шаҳри Душанбе ҳам дар тантанаи наврӯзи имсола, рӯзҳои аввали истиқболи наврӯзи оламафрӯз, хеле хуб ҳунарнамоӣ кард. Дар марҳилаи дуюм, марҳилаи ниҳоии мусобиқот ва Қандил воқеан ҳам партофташ олӣ буд ва Фаррух, паҳлавони шаҳри Душанберо ҳам бисёр ҳам як лаҳзае ки андаке ба он пушти сар ҳаракате кард, ки андаке бозам дар хиҷил монд. Ҳало ки дохиларо бисёр ҳам дар дақиқаи аввал хуб истифода кард ва ғалаба ба даст оварда тавонист. Воқеан бубинед, бисёр ҳам фазои дона, шаҳомат, зебогии варзишгоҳ, ҳаводорони сершумори гӯштини миллӣ, як тантанаи хеле ҷолибу ибратбахши гӯштини миллӣ дар ноҳияи Рашт буд. Ҷомии Ҳасан дубора ба майдон омад. Ҷомии Ҳасан бештар бо паҳлавонони минтақаи Рашт нерӯсанҷӣ кард. Ҳарифи ӯ ҳам аз ноҳияи Рашт аст, аммо аз ҷиҳати вазн ва боз ҳам қомат фарқкунанда аст ва ин албатта дар оини гӯштини суннатие, ки дар ноҳияи Рашт роҳандозӣ гардид, ягон рабте надорад. Ин ба инобат гирифта намешавад, чун дар ибтидо ҳам гуфтем. Ҷомии Ҳасан алон таваҷҷӯҳ мекунад, ки сари остини ҳарифро хуб дорад, аммо барои истифодаи усули сари китф ин паҳлавон ҳам вазнаш гаронтар аст ва ҳам қувваи ҷисмонияш афзалтар. Месазад, ки Ҷомии Ҳасан дар ин раванд боз ба дигар амалҳо таваҷҷӯҳ кунад барои истифодаи албатта боз дигар усулҳои маъмули гӯштини миллии гӯштингирӣ бояд ки як мароқи бештар ҳам дошта бошад. Ҳоло мубориза боз ҳам натиҷабахш нест барои ҳар ду. Ҷомии Ҳасан кӯшиш мекунад, ки дар ин набард боз ҳам усули сари китфро комёб нашуд. Боз ҳам Ҷомии Ҳасан дубора таваҷҷӯҳ ба ин самт мекунад, дубора ҳам нимаи рост, нимаи чапи ҳарифро боз ҳам аз ин минтақа суратафзоии муборизаи худро ҳам дучанд мекунад, аммо комёб нест. Паҳлавонони дигар албатта инҷо интизор мешаванд нафарони ғолибро ва тибқи оин ва тибқи анъанаҳои суннатӣ варзишгари мағлуб майдонро тарк мекунад ва паҳлавони ғолиб дар майдон боқӣ мемонад ва он афроде, ки мехоҳанд дар майдони гӯштини миллии гӯштингирии ноҳияи Рашт нерӯсанҷӣ кунанд, танҳо ҳаққи ширкат дар марҳилаи баъдиро дар он сурате пайдо мекунанд, ки бо нафари ғолиб ба майдон оянд. Ин як рукни анъанаи гӯштини суннатии мо ба ҳисоб меравад. Ҷомии Ҳасан боз ҳам аз гиребони рости ҳариф медорад. Боз ҳам ҳариф андаке ақибнишинӣ мекунад. Ҷомин фишорро боз ба нимаи рост, боз ҳам баъз андаке таваҷҷӯҳ дар ҳолати ба зону афтидан кард, аммо ин созгор нест дар гӯштини миллии гӯштингирӣ. Ҷомӣ андаке хастаҳол ҳам ҳаст, ки вақтро андаке кашол медиҳад, камарбанди худро ҳам боз бо тартиби дуруст инҷо мебандад. Дар гилеми дигар боз паҳлавонони дигар маърифӣ мешаванд ва мо таваҷҷӯҳ мекунем ба ҳамон ҳунарнамоии Ҷомии Ҳасан ва ҳарифаш аз ноҳияи Рашт. Ҷомӣ андаке пештар ҳам ба майдон омад, бо ҳамроҳии Наҷибуллот мубориза бурд, аммо комёб нашуд. Ва чун муҳаббат ба гӯштини миллӣ бештар аст, инҷо ҳам ҳаводорони гӯштини миллӣ ҳатто соатҳои дароз ҳам макони баргузории мусобиқотро тарк намекунанд ва то ба интиҳои мусобиқот интизор мешаванд, ки дар майдон кӣ ғолиб мешавад ва майдондории ин мусобиқотро албатта кӣ насиб мегардад. Ин ҳам анъана аст, ки аз Наврӯз ба Наврӯз паҳлавони шӯҳратёр боқӣ мемонад, паҳлавони наврӯзӣ, паҳлавони мардумӣ маърифӣ мешавад ва расму оини мо воқеан ҳам барои рушд ёфтани намудҳои гӯштини дигар дар Тоҷикистон замина гузошт, маҳз барои гӯштини самбою гӯштини ҷудо, ки имрӯз фарогирии бештари ҷавонон ба тамринҳои гӯштини милливу ҷудову самбо аз ҳамин рукн сарчашма гирифтанд, маҳз аз гӯштини миллии гӯштингирӣ. Ҷомии Ҳасан он қадар ҳунарнамоияш ҳам ба мухлисон писанд наомада истодааст. Баъзеҳо гуфтанд, ки Ҷомии Ҳасан ҷоизадори медали биринҷии чемпионати ҷаҳон аст, аммо ҳунарнамоияш ба ин дараҷаи муаррифияш баробар нест. Инҷо ҳам машварат албатта Ҷомӣ ҳатто бале, ҳар ду ҳам розиянд, ки аз якдигар ҷудо шаванд, яъне рақобатро бо нафарони дигар тибқи дастури кумитаи тадорукот, тибқи дастури анъанаҳои гӯштини миллӣ идома диҳанд. Ҷомии Ҳасан дар ду давр рақобатро мусовӣ анҷом дод. Се шоҳҷоиза аз ҷониби мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳияи Рашт, соҳибкорони варзишдӯсти ноҳия, албатта ин ҷо таъсис дода шуда буд, ки ҳоло мо боз ба ин мавзӯъ дар қисмати дуюми гузориши худ таваҷҷӯҳи бештар хоҳем кард. Ва Ҳамроз Раҷабов дубора ба майдон меояд ва паҳлавони ноҳияи Рашт, баъди оне ки ин ҳам як анъана аст дар гӯштини миллии гӯштингирӣ, вақте ки рафиқи паҳлавон меафтад ва баъдан баъд аз шикасти рафиқаш паҳлавони дигар ба майдон меояд ва ҳарифи ғолибро талаб мекунад, ки қасди албатта нокомии бародарашро гирад. Чун ин анъанаҳо хеле дар гӯштини миллӣ авҷи тоза касб карданд ва ин расму анъанаҳои бобои мо ба мо ҳам мерос мондааст ва дар ин майдон ҳам мо чунин лаҳзаҳоро дидем. Ҳоло Ҳамроз Раҷабов ин ҷо боз ҳам кӯшиш мекунад. Дар ибтидо паҳлавони раштиро шикаст дод ва боз нафари дигар аз ноҳияи Рашт, ин паҳлавоне ки қаблан ҳам гӯштини хуб мегирифт, варзишгаре ки камарбанди кабуд дорад, аммо бо мурури замон андаке таваққуф кард. Ҳоло дар ҳолати омодагии хуби ҷисмонӣ ҳам баросӣ қарор надорад. Инро аз ҳаракатҳояш метавон пайхас кард. Ва Ҳамроз Раҷабов баръакс хеле хуб аст. Омодагии ҳамаҷонибааш дар самти такмили истеъдод ва боз ҳам нерӯсанҷии ин давраш ҳам хеле фарқкунанда мебошад. Ба маркази майдон, албатта ба гилеми дуюм агар мо таваҷҷӯҳ кунем, ҳоло ҳам Ҳамроз Раҷабов бо паҳлавони раштин нерӯ санҷида истодааст. Имкониятҳои Ҳамроз Раҷабов андаке бештар шуданд, чунки фаҳмид, донист, ки ҳариф ки вазнаш гаронтар аст кадом самтро пеша кунад. Бо тартиби дурусти нерӯсанҷӣ дар муборизаи даври дуввум ҳам комёб шавад. Бисёр ҳолати хуб аст. Ҳамрӯз аксарияти пирӯзиашро бо ҳамин усул ба даст овардааст. Ин лаҳза ҳам хеле хуб буд, ҳалол аст фикр мекунам. Бале, дигар ҷои ақибнишинӣ, истодагарӣ кардан нест, ки довар бояд ки дасти худро ҳам айни муддао бардорад, яъне ишора кунад, ки ин ҳалол аст ва баъдан дасти Ҳамроз Раҷабовро. Партофти Ҳамроз Раҷабов дар даври дуввум ҳам ҳалол аст. Дақиқ инҷо бисёр ҳам ҳарифи ӯ кӯшиш кард. Агар иштибоҳ накунам, Айниддин ном дошт ин варзишгари ноҳияи Рашт, ки дучори шикаст шуд. Ӯ боз ҳам анъанаҳои миллии мо, соли ҳунарҳои мардумӣ, рушди деҳот, сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ, ки аз ҷониби сарвари муаззами миллат, президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон солҳои 2019 ва 2021 солҳои рушди деҳот, сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ эълон гардид, ки ин ҳам дар раванди албатта ҷашнҳои милливу давлатӣ хеле хуб таҷассум меёбад. Як лаҳзае ки боз ҳам ба гилеми дигар эътибор диҳем. Паҳлавонони андак боз ҳам ношинос ба майдон омаданд. Бароси вақте ки он чеҳраҳои саршинос таваққуф мекунанд. Ин Баҳриддин аст, ин паҳлавони ноҳияи Муминобод аз нимаи рости майдон, корманди ҳифзи ҳуқуқ аст, дар шӯъбаи корҳои дохилии ноҳияи Рашт фаъолият мекунад ва бисёр ҳам тамрини хуб дидааст. Ва баросӣ қаблан ҳам мо се партофти ин варзишгарро сарфи назар кардем ва баъдан ҳам зарур шуморидем, ки ин рақобати чаҳорумашро манзури шумо кунем. Ҳоло камарбанд, хилъат, камарбанд бояд ҳамон тартиби дурусти худро дошта бошад. Гуфтем, ки се мукофоти олӣ, шоҳҷоиза, паҳлавонони пирӯзи майдони ноҳияи Раштро дар пеш аст. Баҳриддин, ай-ай-ай-ай, хеле ҳам ҷолиб. Партофти бале паҳлавони умедбахши ноҳияи Муминобод дар даври сеюм ҳам ҳалол ҳисобида шуд ва ба инъоми навбатии наврӯзӣ қадрдонӣ гардид. Ин варзишгар хеле ҳам дар сатҳу сифати баланд ин ҳаллуки берунаро хуб истифода кард. Баҳриддин паҳлавони ноҳияи Муминобод. Абдулҳамид ноҳияи Рашт, ин варзишгаре ки камарбанди кабуд дорад. Ҳамроз Раҷабов паҳлавони ноҳияи Ҷаббор Расулов аз вилояти Суғд, дастпарвари бошгоҳи варзишии Ланглиф, камарбанди сурх дорад. Гуфтем ки барандаи медали биринҷии чемпионати ҷаҳон дар риштаи самбо аст. Ду ғалабаро ба албатта осонӣ ҳам набуд, хеле хуб ба даст овард. Ин муборизаи сеюми Ҳамроз Раҷабов аст. Инъом аз як давр ба даври дигар беҳтар мешавад, яъне зиёд мешавад, ҳам қиматаш ва ҳам шуморааш. Агар масалан дар даври аввал паҳлавон соҳиби як мукофот шавад, вақте ки ғалаба ба даст меорад, дар даври дуюм аз ҷониби кумитаи тадорукот мукофот зам мешавад. Ба даври сеюм гузарад, боз ҳам мукофот илова мешавад. Боз ҳам инъоми наврӯзӣ боз ҳам бояд як қимати боло дошта бошад. Ин ҳам хуб аст барои қавӣ кардани рӯҳияи паҳлавонон, боз ҳам барои шароити фардои машғулияти онҳо бисёр ҳам як кӯмак ва дастгирии айни муддаост, ки соҳибкорони инфиродӣ ноҳияи Рашт ва маҳз мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатӣ, ки дар тантанаи Наврӯз ин корро роҳандозӣ кардан, бисёр ҳам ба паҳлавонон хуш омад. Яъне мукофотҳо хеле арзанда ва шоёни таҳсин буданд. Масалан Ҳамроз Раҷабов, ки дар ду даврро акнун ин маротиба ҳам дар даври сеюм ғалаба ба даст овард ва қариб 5000 сомонӣ инъом гирифт. Мукофоти шоёни наврӯзии ноҳияи Раштро ба даст овард. Дар даври аввал, даври дуюм ва се даврро баросӣ дар назар дорем. Ин ҳам хеле хуб аст, ки барои паҳлавонон ин як воситаи дастгирӣ ба ҳисоб меравад ва боз ҳам бештар онҳо ҳунари худро метавонанд, ки дар оянда ҳам сайқал диҳанд. Воқеан як фазои дона, чун гуфтем дар ин маврид иди мутантан, ҳавои созгор, иди бошукӯҳи наврӯзи байналмилалии ноҳияи Рашт писанди мухлисон буд. Гузориши мо ҳам аз рақобати паҳлавонон идома меёбад. Чеҳраҳое ки мизбон буданд, ҳайати мукаммали ноҳияи Рашт дар ин мусобиқот миёни наврасон, ҷавонон ва бузургсолон ҳам зиёд буд. Таваҷҷӯҳ мекунем боз ҳам ба Саидшоҳ Лоиқзода, ки хилъати сафед дорад. Ин паҳлавон ду ғалаба ба даст овард ва ҳамон амалкарди ин паҳлавон бисёр шабоҳат дорад ба ҳунарнамоии Ёрибеку Муҳаммадсафо. Натавонист. Паҳлу албатта дар гӯштини миллӣ мо дар оини аҷдодӣ анъанаи гӯштини суннатӣ ба инобат гирифтан намешавад. Дар ин майдони ноҳияи Рашт танҳо ба тахтапушт. Дар ин бора албатта бинандаи закӣ ҳам хуб пайхас кард, ки сухан дар бораи чӣ меравад? Ҳамон эҳёи анъанаҳои миллии гӯштингирӣ. Саидшоҳ ҷуръат мекунад, ки усули сарикетро дар ҳолати рост будан истифода кунад. Аз варзишгар малакаи хеле зиёдро тақозо мекунад истифодаи ҳамин усул. Саидшоҳ бисёр вазнаш албатта он қадар гарон нест, аммо суратафзоии ҳаракаташ бисёр ҳам хуб аст. Замоне ки Ёрибек ва Муҳаммадсафо майдондорӣ мекарданд, маҳз ана ҳамин ҳаракатҳо дар амали бародари онҳо Саидшоҳ Лоиқзода хеле хуб мушоҳида мегардад. Саидшоҳ, чун гуфтем ки дар ду давр ҳам ғолиб шуд, ҳоло марҳилаи сеюм, даври сеюмро мехоҳад хуб анҷом диҳад. Ҳарифи ӯ ҳам аз шаҳри Душанбе, ин паҳлавоне ки аллакай истодагарӣ кард, худро 2-3 маротиба аз ин вартаи мушкилӣ, аз ҳолати хеле хавфнок ба осонӣ раҳо карда тавонист. Баргашти паҳлавонон ба маркази майдон. Муборизаи Саидшоҳ инҷо ҳам бояд хотирмон сурат гирад. Ҳатто ҳамон зонуи худро андаке бояд паст кунад, ки ин амал хуб истифода гардад. Ай лаҳзаи дигар, яъне дар ҳолати рост будан усули сари китф бисёр ҳам мураккабтар аст, мушкил аст ки хуб истифода шавад. Ин ҳам боз ҷиҳатҳои фарқкунандаи худро дорад. Паҳлавонон бояд ба ин ҳам як эътибори ҷиддӣ диҳанд дар самти амалӣ кардани ана ҳамин усуле ки дар борааш гуфтем. Як лаҳза фароғат буд, як лаҳза тантана буд, садои карнаю сурнай ба гӯш мерасид. Инҷо ҳам дастури устодон, мураббиёне ки чун дар мавриди тавсияҳо боз ҳам зиёдтару бештар буданд. Ва мо мебинем ки имрӯз албатта он нафарони муваффақ дар майдон боқӣ мемонанд ва акнун Саидшоҳ ва ҳарифаш аз шаҳри Душанбе дар ин давр комёб нашуданд. Ҳарду бо машварати якдигар рақобатро боз бо нафарони дигар идома хоҳанд дод. Ба мухлисон албатта таваҷҷӯҳ кунем. Бисёр ҳам имрӯз варзишгоҳро зебу зиннати хоса доданд ва таваҷҷӯҳ мекунем акнун ба Акмалиддин аз ноҳияи Тоҷикобод ва Сарафроз аз ноҳияи Рашт. Сарафроз камарбанди сиёҳ дорад, паҳлавони муваффақи майдони соли 2018 дар ноҳияи Рашт дар вазни миёнаи то 70 кило, ки ин чеҳра ҳам хеле барости сарфароз шуд, худ сарфароз аст, аммо майдони имрӯза боз ҳам дигар чӣ талаб мекунад аз Сарафроз, ки дар муқовимати Акмал бояд хуб истодагарӣ кунад, бояд ки аз ин ҳолатҳои нигаронкунанда худро зуд раҳо кунад. Боз ҳам дар самти суратафзоӣ талоши паҳлавонӣ, боз ҳам паҳлавонӣ албатта бо як масъулият бештар мубориза барад. Ҳамин тавр ҳам шуд. Як усуле ки боз ҳам чун ба сари китф ҳам шабоҳат, аммо бо истилоҳе ки мелница мегӯянд, ин андаке боз ҳам ҳаракати босуръатро тақозо мекунад дар Сарафроз. Дубора Сарафроз ин корро ҳам мехоҳад хуб истифода кунад, ин амалро. Партофти Сарафроз дар ибтидо як паҳлӯ буд ва баъдан фишор ки овард, аз ин нуқтаи назар довар ҳаракати охиринро ғайриқоида шумурд. Чун ин ҳам ҳаст, вақте паҳлавон ба замин меафтад, дигар қувваи изофа аз ҷониби ҳариф набояд. Ин роиш нест дар гӯштини миллии гӯштингирӣ. Сарафроз дубора мехоҳад ки дасти рости ҳарифашро, аммо на ба он тартибе ки ҳоло ӯ доштааст, бояд аз сари остин ё боз ҳам аз оринҷи ҳариф дорад. Ин амал ба нуқтаи фаромӯшӣ рафт, Сарафроз комёб нашуд. Дубора Сарафроз ҳам таваҷҷӯҳ мекунад ки дар ин маврид боз амал аз ҳолати рост будан аз маркази майдон оғоз гардад. Сарафрозро дар шаҳри Душанбе соли 2018 гуфтем ки маҳз барои Сарафроз як соли хотирмон ҳам буд, чунки дар тантанаи гӯштини Наврӯзи ноҳияи Тоҷикобод дар минтақаи Рашт ҳам хеле ғалабаҳои зиёд ба даст овард. Аммо имсол бошад, андаке омодагиаш дар сатҳи зарурӣ ба монанди соли 2018 ба ростӣ нест. Инро ҳам майдон нишон медиҳад. Акмал мехоҳад ҷуръат кунад, Акмал мехоҳад қусури нокомӣ мусобиқоти соли 2018-ро аз Сарафроз ситонад, аммо муваффақ намешавад. Боз ҳам дубора Сарафроз ба ҳамон одати доимӣ инҷо такя кард. Сарафроз аз боло доштанро акнун мадди аввал гузошт. Дастро ҳам айни мудда оринҷи ҳарифро бисёр ҳам созгор ҳаст ҳаракаташ барои ғалаба, аммо натавонист ва маротибаи албатта дигар ҳам дар ин мубориза боз ноумед шуд. Аз боло боз ҳам Сарафроз мехоҳад ки амали худро оғоз кунад. Дасташро фишор додан, ки барои доштани сари остини ҳариф имконнопазир аст. Ҳолаташ он қадар хуб набуд. Таваҷҷӯҳи Сарафроз барои истифодаи ҳамон як усул аст, чун дар ин маврид албатта мо гуфтем. Акнун бисёр имконият ҳаст барои Сарафроз ки дубора боз аз камарбанд дорад, дубора ҳам ҳаракаташро боз ҳам ҷолиби таваҷҷӯҳ кунад. Ишораи довар ҳаст, ки дар ин маврид албатта боз ин партофт он қадар мақсаднок набуд. Акмал ҳамандаке фаъол шуд ба ростӣ. Нисбат ба дақиқаҳои аввал Акмал андаке масъулиятро ҳис кард. Сарафроз бошад дар ин ҷараён он таваҷҷӯҳи бештари худро ҳам дар радифи амалҳои дифоъкунанда сарфи назар кард ва ба ҳамин нуқта Сарафроз хотима гузошт. Иштибоҳ кард ва ҳариф аз ин ҳолат хуб истифода кард. Сарафроз пирӯзии аввалини худро дар ин давр пайдо кард. Биёед, бисёр оринҷи худро ҳам ба замин гузошт, хост дифоъ кунад, аммо фишор ки бо суръат буд, акнун ба тахтапӯш рафтид. Мо бармегардем ба рақобати Муҳаммадшариф Наҷмиддинов. Разиялло Лоиқов, ин паҳлавон чемпиони Осиё дар миёни наврасон дар гӯштини ҷудо дар шаҳри Бишкеки Қазоқистон. Ин дастовар 3 сол қабл насиби ин паҳлавони ноҳияи Тоҷикобод гардида буд. Ва баъди ин Муҳаммадшариф ҳам. Муҳаммадшариф ин варзишгаре ки бо хилъати кабуд дар майдон ҳунарнамоӣ дорад. Ҳарду ҳам устодони варзиши дараҷаи байналмилалиянд. Разиялло Лоиқов дастпарвари мактаби варзиши ноҳияи Тоҷикобод аст ва паҳлавони ноҳияи Файзобод бо хилъати кабуд Муҳаммадшариф, ки мо рақобати ин варзишгарро ҳам қаблан бо Қандил дида будем. Бо Абдулло, маъзарат, бо Абдулло аз ноҳияи Рашт. Дар гилеми дигар инҷо Ориф Додов муборизаро бо ҳарифи худ оғоз кард. Нерӯсанҷии гилеми дуюм самаровар набуд, хеле тӯл кашид. Аз ин нуқтаи назар мо ҳам зарур донистем, ки ба рақобати гилеми аввал таваҷҷӯҳ кунем. Ин паҳлавони ҷавон ҳам аз ноҳияи Рашт аст, ки бо варзишгари ноҳияи Сангвор Ориф Додов ҳоло мубориза бурда истодааст. Разиялло ва Муҳаммадшариф Наҷмиддинов рақобаташон мусовӣ анҷом ёфт. Дар гӯштини миллӣ ин маъмул аст. Ай, хеле ҳам ҷолиб, хеле ҳам олӣ, а? Чӣ гуна Ориф Додов ба хатогӣ роҳ дод? Бисёр ҳам партофти саривақтии паҳлавони раштӣ буд, ки устоди варзиши дараҷаи байналмилалӣ Ориф Додовро шикаст дод. Бале, Кароматулло Сафолов, ин паҳлавони ноҳияи Рашт, ки камарбанди сиёҳ дошт, Ориф Додовро дучори шикаст кард. Ин ҳолатро биёед дубора бо ҳам бубинем. Дар ҳақиқат ҳам Кароматулло хуб партоф кард. Сафолов ин паҳлавони ҷавон ҳаст, он қадар барои тамошобинон, барои мухлисони гӯштини миллӣ ошно нест ин чеҳра. Ҳоло Қандил ва боз Саидаҳтам аз шаҳри Бохтар ва Қандил аз ноҳияи Рашт дар гилеми дигар рақобат карда истоданд. Мо таваҷҷӯҳ мекунем ба муборизаи ин ду паҳлавоне, ки ҳоло барои аксари мухлисон он қадар ошно нестанд. Акнун барои тағйир додани нерӯсанҷӣ, барои боз ҳам иваз кардани фазои сабқати паҳлавонон бояд инҷо чеҳраҳои асил, варзишгарони намоёни мамлакат ба майдон биёянд. Ва оин аст, оину расму анъанаҳои аҷдодии мо партофтани табақ, ин мафҳуми табақ мукофоти хеле арзанда аст, қиматнок аст, ки ҳар як паҳлавоне, ки аввалин шуда омада табақро гирад, дар майдон боқӣ мемонад. Баъди оне ки кадом варзишгаре ки дар паҳлӯяш нишинад, нафари аввал ҷои баргашт надорад, яъне ақибнишинӣ кардан наметавонад ва ҳаққи рад кардани нерӯсанҷиро ҳам надорад. Ин аст ҳамон расму оин ва ин аст ҳамон қоидаҳои гӯштини миллии гӯштингирӣ дар партофти табақ. Комроншоҳи Устопирионро инҷо ҳам муаррифӣ карданд. Ин чеҳраи саршиноси гӯштини ҷудои меҳан, паҳлавони маҳбуби вилояти Сухт ҳоло ба майдон меояд ва боз варзишгарони дигарро ҳам мо метавонем баъди чанд лаҳза ба шумо муаррифӣ созем. Инҳо ҳам Одил Сафаров, Суҳроб Маҳмадиев, боз Шамшод Абдуллоев, ки ин чеҳраҳо ҳоло ба майдон даъват шуданд, боз ҳам Ғазалшоҳи Давлатшоҳ. Партофти паҳлавони боз ҳам ноҳияи Тоҷикобод инҷо паҳлӯ аст. Довар ишора мекунад, ки дигар ҳоҷат ба изофаи нерӯсанҷӣ, қувваи иловагӣ дар партофти ин паҳлавон нест. Акнун чеҳраҳои саршинос, ки андари майдон гардиданд, фазо комилан дигар шуд. Инҳо Комроншоҳи Устопириён гуфтем, Шамшод Абдуллоев, Суҳроб Маҳмадиев ва Одил Сафаров мебошанд. Камарбанд инҷо ҳам ҳаракати паҳлавони раштӣ бенатиҷа аст. Дар ин маврид, чун ба ҳамаи мухлисон ва он нафароне, ки гӯштинро медонанд, албатта бидуни доштани даст ин ҳаллук натиҷабахш сомон намеёбад. Рақобат идома меёбад. Албатта боз ҳам мо қисми аввали зӯрозмоии паҳлавонони мамлакатро аз тантанаи гӯштини миллии гӯштингирии ноҳияи Рашт манзури шумо карда истодаем. Албатта, дар қисмати дуюм боз ҳам лаҳзаҳои ҷолиб, боз ҳам фурсатҳои муносиб, боз ҳам муаррифии чеҳраҳои саршиноси гӯштини миллӣ моро дар пеш аст ва бо истифода аз имкониятҳои созгору мусоид мо тавонистем, ки чунин лаҳзаҳоро ҳам дубора ба шумо манзур кунем. Дубора боз ҳам баргардем ба ҳамон чеҳраҳое, ки муваффақ буданд, дубора он афродеро тавонем, ки боз ҳам пай дар пай барои маърифияш, барои он дастовардҳояш ба шумо аз наздик ошино созем, ки воқеан ҳам ин чеҳраҳо дар гӯштини ноҳияи Рашт сазоворона мубориза бурданд ва комёбу соҳиби инъомҳои наврӯзи ноҳияи Рашт шуданд. Ин як қисмате буд, паҳлавононе, ки дар гилеми чап, дар канори чапи варзишгоҳ ҳоло интизори ҳарифони худанд. Мубориза боз ҳам идома меёбад аз ҷониби намояндаи ноҳияи Рашт. Ин ҷуфт барои мо ба ростӣ он қадар шинос набуд. Гуфтем, ки танҳо маълумоте, ки медонем, ин паҳлавони раштиро, ки камарбанди сафед дорад, ва рақобати ҳар ду ин паҳлавон ягон натиҷа надод. Боз интизор мешавем, ки довар дасти ҳар дуро бардорад. Бале, ҳар ду ҳам муборизаро бидуни дарёфти комёбӣ хотима доданд. Ба гилеми аввал агар таваҷҷӯҳ кунем, боз ҳам ҳамон нафарони дигар. Бисёр ҳам ҳаракати хуб буд, бисёр ҳам партофте, ки аз ҷониби Қандил. Чаро довар инро сарфи назар кард? Ба рости, ин партофт ҳам бисёр ба ҳамон имтиёзи аз ҳама воло, ҳаллол, арзанда буд. Қандил ҳарифони худро ҳам бисёр бо ҳамон як сабку услуби гӯштини миллии гӯштингирӣ шикаст дод. Усулҳои гӯштини суннатиро Қандил хеле хуб медонад. Дар майдон ҳоло ҳам боз ин паҳлавон мехоҳад, ки боқӣ монад. Барои боқӣ монданаш ғалаба лозим аст, чунки анъанаи миллӣ. Ай, ин маротиба дигар довар ҳаққи даст набардоштанро надорад. Ба ростӣ, Қандил дар ин дидор хеле ҳам Саидов дастболо, хуб, сазоворона, шоиста дастболо шуд. Партофташ ҳалол буд, ҳаракаташ сари вақтӣ буд. Ҷолибтарин фурсатро мо метавонем, ки боз ҳам манзури шумо кунем. Пои рост бо ҳамон хеле ҳам ҳаракате, ки пои чапи ҳарифро он қадар фишор овард, ки дигар ҳарифаш тоб оварда натавонисту таслим шуд ва ноком гардид. Баҳриддину Қандил ба майдон омаданд. Паҳлавононе, ки ғалаба доштанд, то ин муддат ягон нокомӣ рӯ ба рӯяшон нагардид. Баҳриддин ин паҳлавони ноҳияи зодаи ноҳияи Муминобод аст, чун гуфтем, ки корманди шӯъбаи корҳои дохили ноҳияи Рашт. Бинем, ки дар баробари ифои вазифаи худ ба тарбияи ҷисмонӣ ва варзиш ҳам бештар рағбат дорад, маҳз ба гӯштини миллии гӯштингирӣ. Ҳар ду ҳам се ғалаба доранд. Нафарони комёб дар майдони ноҳияи Рашт боқӣ монданд. Алон муборизаи Қандил ва Баҳриддин хеле хуб сурат гирифта истодааст. То ба идомаи мубориза, то ба он лаҳзаҳои ҷолибу ғароибе, ки мо албатта мо дубора таваҷҷӯҳ кунем, хеле вақти кам ҳам боқӣ мондааст барои хотимаи қисми аввали муборизаи паҳлавонон дар майдони ноҳияи Рашт. Боз ҳам як лаҳзаҳое, ки боз ҳам як фурсатҳое, ки мо мушоҳида мекунем инҷо, боз Кароматулло Сафолов ва боз ҳам паҳлавони умедбахши ноҳияи Файзобод Муҳаммадшариф Наҷмиддинов дар гилеми дуюм ҳоло рақобатро оғоз мекунанд. Имрӯз мебинем, ки воқеан ҳам Дар ду гилем, дар ду гилем суръатафзоӣ боз ҳам бештар мегардад. Дар ду гилем шумораи боз ҳам нафарони муваффақ зиёд мегарданд. Ҳоло ҳам Қандил ва Баҳриддин ягон имтиёзи шоёнро дар майдони ноҳияи Рашт ба даст наовардаанд. Бори чорум аст, ки ҳарду даъват мешаванд. Мукофот албатта боз ҳам шоиста аст барои нафари муваффақи даври чорум, чунки даври аввал, дуввум, севум ҳардуро ҳам соҳиби тӯҳфаҳои хеле қиматноки Наврӯзи ноҳияи Рашт гардонид. Муҳаммадшариф ва боз ҳам Кароматулло Сафолов, ин ду чеҳра ҳам муваффақ буданд ва ҳоло дар гилеми дуюм рақобат доранд. Таваҷҷӯҳ мекунем боз ҳам ба ҳунарнамоии Қандилу Баҳриддин ва гуфтем, ки имрӯз ҳам боз як қоидаҳои махсуси худ бисёр ҳам Қандил, ай-ай-ай, ана ҳамин партофташ, ки Баҳриддинро ноком кард ва Қандил дар даври чаҳорум ҳам ғалаба ба даст овард. Ва муборизаи худи Муҳаммадшариф Наҷмиддинов, Кароматулло Сафолов дар гилеми дуюм идома меёбад. Инҳо ҳам ду ғалаба доранд, ду ғалаба доранд. Ин комёбиҳои бештари паҳлавонон дар вазни ҳамон миёна то 70-75 кило хеле зиёд буд. Таваҷҷӯҳ мекунем албатта боз ба гилеми дигар, албатта ба он рақобатҳое, ки боз миёни варзишгарони гаронвазн сурат мегиранд. Суҳроб Муҳаммадиев, паҳлавони шаҳри Ваҳдат, ана ҳамин чеҳрае, ки дар гӯштини миллии гӯштингирӣ имсол ҳунараш хеле хуб дурахшид. Устоди варзиши дараҷаи байналмилалӣ, барандаи медали биринҷии чемпионати Осиё дар гӯштини самбо Одил Сафаров, ки дар Ҳиндустон соли 2019 ин натиҷа медали биринҷиро ба даст овард ва боз ҳам дар мусобиқоти қазоқ-кураш, гӯштини кураш ҳам 2 сол дар 3 давр рақобат кард, аммо барои медали биринҷӣ чемпионати ҷаҳон дар ин риштаи гӯштини қазоқ-кураш ноком шуд. Акнун дар майдони имрӯза чӣ гуна натиҷа, рақобати ин ду паҳлавон чӣ гуна натиҷа ба бор меоварад, барои мову шумо вақте муайян мегардад, ки ана ҳамин нерӯсанҷиро то ба охир тамошо кунем. Паҳлавони ноҳияи Ховалин камарбанди сурх дорад ва дар мавриди истеъдоди Суҳроб месазад гуфт, ки беш аз 10 сол майдондорӣ кардааст ва баъди соли 2012 аллакай вазнаш дигар шуд. Дар вазни гарон рақобатро боз ҳам идома дод ва Одил Сафаров низ ҳамчунин. Бисёр ҷуръати ҳарду паҳлавон, ҳаракатҳои ҳарду паҳлавон ҳам нисбат ба дигар мусобиқот фарқкунанда аст. Ба ростӣ Одил як таваҷҷӯҳи дигар мекунад, ки албатта аз боло, яъне аз ҳарифро вақте ки аз камарбанд қавӣ медорад, бисёр ҳам барои хотима додани ҳалуки беруна имконияти хуб фароҳам мешавад. Инро ҳам Одил хуб медонад, аммо Суҳроб ҳам медонад, ки яке аз усулҳои дӯстдоштаи Одил ҳамин аст, яъне ҳалуки беруна. Вақте ки дасти ҳарифро ё аз самти чап ё рост бо ҳамроҳии камарбанд медорад ва суръати худро дучанд мекунад ва вазнашро ҳам ҷониби ана ҳамон самте, ки ҳарифро доштааст, боз ҳам дучанд менамояд, ки бисёри комёбии ин паҳлавони ноҳияи Ховалин тавассути ҳамин амал ба даст омадааст. Одил Сафаров як кӯшиш кард, як ҳаракати дигарро анҷом дод. Боз ҳам Суҳроб, ин чеҳрае, ки гуфтем, дар майдони гӯштини миллии шаҳри Душанбе дар рӯзҳои 20 ва 21-уми март хеле хуб ҳунарнамоӣ кард, ҳатто дар муқобили Фарёд Шайхов ва чанд тан варзишгарони дигаре, ки нерӯсанҷӣ кард, истеъдоди худро ҳам хуб нишон дод. Ва Одил ҳам ҳамчунин дар ноҳияи Абдураҳмони Ҷомӣ, аз ин пештар ҳам дар дигар минтақаҳои кишвар ҳунарашро бараъло дар мавсими имсолаи гӯштинҳои миллӣ хуб нишон дод. Аммо зӯрозмоии ин ду паҳлавон, чун гуфтем, ки бидуни маҳдудияти вақт сурат мегирад, танҳо ва танҳо дар ҳолате, ки ҳарду ҳам дастур диҳанд ё ризо бошанд, ки аз якдигар ҷудо мешаванд, дар ҳамон ҳолат паҳлавонон рақобаташон қатъ мегардад. Яке ризо бошад ва дигаре баръакс, ин дар оини гӯштини миллии гӯштингирӣ роиҷ нест ва инҳоро, ин самтҳоро ҳам паҳлавонон ва мухлисон комилан, вақте ки мусобиқот бо ҳамин оини суннатӣ доир мегардад, риоя мекунанд. Одил ҳам муваффақ нашуд. Инҷо ҳам лаҳзае, ки беҳтар боз муборизаро ин ду паҳлавон идома хоҳанд дод. Одилу Суҳроб муборизаашон натиҷабахш нашуд. Бале, ин лаҳзаҳое, ки мо аз танзим манзури шумо кардем, боз аз ин ҳам дақиқаҳои 10-у 20 бештар пушти сар шуданд, аммо ҳарду паҳлавон якдигарро шикаст дода натавонистанд. Аз ин лиҳоз ҳарду бо машварати якдигар дастфишурӣ карданд, садоқати бародарӣ, ва бо нафарони дигар дар майдони ноҳияи Рашт нерӯ месанҷанд. Албатта, мо барои таваҷҷӯҳатон, дӯстони азиз, ташаккур.